бояд тазаккур намуд, ки таҳти сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи варзиш ҳама рӯза дар мамлакатамон рушд намуда истодааст. ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид дар соҳаи варзиш ҳамасола инфраструктураҳои варзишӣ хусусан дар шаҳри Турсунзода низ сохта ба истифода дода шуда истодааст. айни ҳол дар шаҳри Турсунзода 71 адад толори варзишӣ ва 121 адад майдончаҳои варзишӣ фаъолият намуда истодааст, ки дар онҳо ҷиҳати ташаккули тарзи ҳаёти солим ва бештар фаро гирифтани наврасони ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш хизматрасонӣ менамояд. Хурсандиовар аст, ки барои ҳавасманд намудани варзишгарони муваффақ, ки дар арсаи байналмилалӣ малакаю маҳорати баланди варзишӣ нишон дода шарафу нуфузи миллати тоҷикро муаррифӣ намуданд, аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда мешавад. ин имконият фароҳам меорад, ки ҷиҳати ҳарчи бештар ҷалб намудани наврасони ҷавонон ба машғулиятҳои варзишӣ сайю кӯшиши худро дучар намоянд. соли 2015 аз асоси фармони муҳтарам ҷаноби олии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҷоизаи президентӣ тасдиқ гардааст. он варзишгароне, ки дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад мекунанд, ба ин ҷоизаи президентӣ қадрдонӣ карда мешавад. ин имконияти фароҳам меорад, ки мо мураббиён шогирдони худро барои варзиши касбӣ ҷалб намуда, онҳоро барои баромад намудан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ роҳнамоӣ кунем. имрӯз варзишгарони мо дар толорҳои замонавӣ машқ тамрин карда имконияте пайдо кардагӣ ҳастанд, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад карда ватани азизи худро, парчами давлатро баланд бардорад. ҳам обрӯи зиндагии мо аз рӯи кори фаъолияти худ аст. чӣ қадар варзишгари хуб дошта бошем, ҳамин қадар мо мартабаи худро баланд метавонем бардошта. вай барои ин имконият ҳамаи имкониятҳо ҳастанд. ин аломати он аст, ки мо дар давлати тинҷӣ, оромӣ, савратманд ҳастем.